салом алейкум бародари азиз. Маҳрамад автобус прямой рейс аз шаҳри бохтар аз шаҳри душанбе ба самти Самара, Талияти, Рязан, Пенза, Москва бародарҷоно, аз шаҳрҳои Қазоқистон Актава, Атрава, Бейну, Уралский бародарҷоно. метавонед дар номерои рекламда дар тамос шуда бо мо сафартон бо хости Аллоҳи меҳрубон роҳату бехатарай. аввалш парвардигор муддати 4 шабона рӯз дар Москва мешим. Может зиёдтар неким, мақсад сабабиш сабаби ҳами кам таъхир накай. алҳамдулиллоҳ хубай. Через Каракал Покистон мерем. бародарҷоно марҳамат. ҳатман занг бизанед. ҳазор раҳмат ба роҳбари гурӯҳ ҳоҷи Наимҷон. бародарҷоно тахфифи нав эълон кардагаи роҳбари гурӯҳ ба омади моҳи шариф Рамазон ҳар он нафаре ки 10 нафар бо худ меорад худаш ройгон меравад. ҳатман занг бизанед. ина бародарҷоно, ина бародаро, худованд ҳаматан нигаҳбон бошад. Сарбуланд бошин, фақат дастгираз бошин. Тамом.